даври вилоятии озмуни забони давлатӣ ифтихори миллат бо иштироки ғолибони даври якуму дуюм дар муассисаи таълимии давлатии Русияю Тоҷикистон мактаби миёна бо омӯзиши амиқи фанҳои алоҳида дар шаҳри Хуҷанд ба номи Антон Чехов баргузор гардид. дар расми ифтитоҳи он масъулин зикр намуданд ки забони давлатӣ на танҳо воситаи муошират, балки яке аз пояҳои асосии ҳастии миллат ба ҳисоб меравад. маҳз тавассути забон таърихи чандин ҳазорсолаи халқ, фарҳанг, адабиёт ва арзишҳои маънавӣ ҳифз гардида аз насл ба насл интиқол меёбанд. забон рукни асосии миллат ба ҳисоб меравад, чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон борҳо дар баромадҳояшон таъкид менамоянд. забон рамзи ҳастии миллат ва рукни асосии давлатдории миллӣ ба шумор рафта, ҳифз ва эҳтироми он вазифаи муқаддаси ҳар як фарди тоҷик, ҳар як фарди худшиносу худогоҳ ба шумор меравад. озмуни мазкур дар 3 давр баргузор гардид. даври аввал моҳи феврал дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳо доир шуда иштирокчиён маҳорати ибтидоии худро нишон доданд. даври дуюм дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо моҳи март идома ёфта, дар ин марҳила беҳтаринҳо интихоб ва ба даври вилоятӣ рохат гирифта буданд. ҳоло даври ниҳоӣ дар сатҳи вилоятӣ баргузор гардида, ғолибони ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ҷамъ омаданд, то донишу маҳорати худро миёни ҳам бисанҷанд. иштирокчиён дар бахшҳои гуногун аз ҷумла навиштани нақли хаттӣ ва навиштани иншо маҳорати худро байни ҳам нишон доданд. имрӯз аз тамоми шаҳру ноҳияҳо дар даври вилоятӣ ғолибони ин озмун иштирок карда истоданд ки озмун аз рӯи 6 шарт гузаронида мешавад. аз рӯи шартҳои диктант, нақли хаттӣ, муаррифӣ иштирокчиён ва намоиши саҳна. ба гуфти масъулин, чунин чорабиниҳо на танҳо барои дарёфти истеъдодҳо, балки барои тарбияи насли соҳибзабон ва баланд бардоштани маърифати забони ҷомеа мусоидат мекунанд. зеро маҳз тавассути чунин озмунҳо ҷавонон меомӯзанд ки забонро поку беолоиш истифода баранд, аз калимаҳои бегона худдорӣ намоянд ва ба меъёрҳои забони адабӣ риоя кунанд.